мақомоти интизомӣ дар тоҷикистон як писари гулшералӣ вазири пешини энергетика ва қудои президентро бо гумони ширкат дар як муноқиша дастгир карда дигареро таҳти ҷустуҷӯ қарор доданд алишер гулов ва диловар гулов писарони гулшералӣ ба он гумонбар мешаванд ки шоми шонздаҳуми май дар тарабхонаи симсими шаҳри душанбе дар як занозанӣ ширкат доштанд дар ин муноқиша ба як нафар бо корд ҳамла шуда ӯ шадидан захмӣ гардидааст назари хонаводаҳои гуловҳо ба ҳодиса маълум нест ҳамсӯҳбатони радиои озодӣ дар мақомоти интизомӣ бо тасдиқи хабар ба радиои озодӣ гуфтанд пас аз ин ҳодиса бародарон гулофҳо аз ҷои ҳодиса фирор карданд алишер гулов субҳи ҳабдаҳуми май дар вилояти суғд боздошт шудааст вале ҳанӯз аз диловаргулов хабаре нест дақиқ нест ки кадоме аз ин бародарон бо корт ҳамла карданд алишер гулови бисту чорсола чанд сол дар вазорати корҳои дохилӣ кор кардааст вале баъдан ӯро низ аз ин ниҳод ронда буданд баъд аз муноқиша бо мақсади қастан расонидани зарар ба узвҳои ҳаётан муҳими шаҳрванд бо корт зарари вазнин расонида аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад ҷабрдида дар беморхонаи қряиболо зери назорати табибон қарор дошта саломатияш вазнин аст гуфт як ҳамсуҳбати радиои озодӣ дар мақомоти интизомӣ дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи синои шаҳри душанбе ба радиои озодӣ рух додани ҳодисаро тасдиқ карданд навбатдори шӯъба гуфт барои таҳқиқ ва боздошти гумонбарон як рӯз сафарбар шудааст ҳодисаро дотситонии ноҳияи синои шаҳри душанбе таҳқиқ мекунад номи писарони гулшералӣ ки ҳоло бознишаста аст борҳо бо чунин ҳодисаҳо дар расонаҳо пайдо шудааст аз ин пеш моҳи июли соли ду ҳазору ҳаждаҳ гиловар гулов писари гулшералиро бо иттиҳёми латукуби дилшод назруллозода корманди раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ боздошт ва ба як соли зиндон маҳкум карда буданд ҷанҷол миёни гулов ва нарзуллоҳзода бар сари рондани мошин сар зада буд баъдан табибон гуфтанд ки дар ин муноқиша устухони гуна ва бини нарзуллоҳзода шикастааст гулшералӣ соли дуҳазору як раиси кумитаи давлати идораи амволи давлатӣ таъйин шуда то соли дуҳазору шаш дар ин вазифа кор кардааст аз соли дуҳазору шаш то соли дуҳазору сездаҳ вазири энергетика ва саноати тоҷикистон буд дар гузашта ба ҳайси раисии ноҳияи данғара низ кор кардааст ҳоло нафақа хур мебошад яке аз писаронаш домоди эмомалии раҳмон президенти тоҷикистон аст аз ин рӯ ҳанӯз ҳам ӯро одами таъсиргузор дар кишвар медонанд